салом тамошобинони арҷманд, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи душанбе 24 март ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. мақомоти тафтишотӣ вакили дифои Зайд Саидовро бидуни шарҳу тавзеҳ аз боздоштгоҳи вазорати адлия ба сизои кумитаи амнияти миллӣ интиқол доданд. Фахриддин Зокировро дар қаллобӣ муттаҳам мекунанд, ки гӯё марбут ба қазияи қарзи соли 2011 як ширкати тиҷоратии уст, вале худи Зокиров боздошташро қассосгирӣ барои ҳимояти соҳибкори маъруф Зайд Саидов унвон кардааст. дар душанбе нахустин намоишгоҳи аксҳо бахшида ба зиндагии афроди гирифтори синдроми Даун баргузор шуд. ҳар сол дар Тоҷикистон ҳудудан 440 тифли гирифтори ин бемории ирсӣ ба дунё меояд. созмони СИДА ташаббускори намоишгоҳ мегӯяд, волидону гирифторони синдроми Даун дар Тоҷикистон ба таваҷҷӯҳ ва пуштибонии хос ниёз доранд ва ин беморӣ ҳанӯз поёни зиндагӣ нест. аксар волидон бо роҳҳои инфиродӣ фарзанди беморашонро тарбия мекунанд. мисли Муқаддас Зиёдбекова ки мегӯяд, барои нигоҳубини писари 11-солаш маҷбур аст бо таҳияву фурӯши ҷуробҳои дастӣ пул ба даст орад. рӯзи якшанбе дар ноҳияи Исфара ҷашни Наврӯз бо ширкати меҳмонон аз вилояти Бодканди Қирғизистон барпо шуд. ин аввалин иди муштараки ду ҳамсояи наздик аст, ки баъди моҷарои марзии моҳии январ тоза ба ҳам омаданд. ҳайати меҳмонони Бодкандиро оқ Мирзо Тағоев, муовини раиси ҳукумати Бодканд раҳбарӣ дошт. ҷониби Қирғизистон ба мақомоти Исфара тӯҳфаҳои наврӯзӣ аз ҷумла ҷомаву миёнбанд тақдим кард, ки ҳамчун рамзи дӯстиву ҳамсоядорӣ арзёбӣ шуд. зимнан рӯзи 21 март ҳайате аз Тоҷикистон ҳамин гуна дар ҷашни наврӯзи Бодканд иштирок кард. вазорати нақлиёти Тоҷикистон мегӯяд резиши барф ба ҳаракати нақлиёт монеъ нашуд ва ҳоло ҳама гузаргоҳҳо боз ҳастанд. ду рӯзи охир дар аксар манотиқи кишвар ба ҷуз вилояти Бадахшон барф меборад. баландии он дар гарданаи Анзоб ва Шаҳристон ҳудуди 20 сантиметрро ташкил медиҳад. корҳои поккории роҳҳо аз барф идома дорад. ва ба таваҷҷӯҳи ҳаводорони футбол мерасонем, ки фардо 25 март дар варзишгоҳи марказии Душанбе бозии тимҳои Равшани Кӯлоб ва Истиқлоли Душанбе барои ҷоми олии Тоҷикистон барпо мешавад. меҳмони баландмақоми ин сабқат Йозеф Блаттер, президенти Иттиҳодияи ҷаҳонии футбол ФИФА хоҳад буд. натиҷаи ин бозиро фардо аз сомонаи радиои Озодӣ дарёфт кунед. хабарҳои бештар ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва телефони ҳамроҳи шумо қобили дастрас аст.